ҳамин Мубориз Усмонов дар ҳақиқат фарзандашон аст? фарзанди калонияту? бале бале. шумо шахси сарватманд ҳастед, дорои тамоми мағозаву корхонаҳои шахсӣ ҳастеду пули зиёд ба даст меоред. ин як медонед, ин як беномусӣ аст. вақте ки писар ё духтар зинда ҳаёт бошад, падару модар дар хонаи пиронсолон бошад, ҳамон нафарое ки ҳамин гапҳоро менависанд ҳамашон бекоранд. чӣ гап дазанад? мардак пули пенсия овардиан, чӣ овардиан ашмо? оли ба пенсияи мара 25 соли дига занак. хато кардиан чӣ? мебахшен, бахшиш, пенсияи мара овардиан. ман адреси хонаи шума дода будам. ман ҳам оила дорам, фарзанд дорам, набира, келин. ҳар вақт як стресс мешад барои ман. аз сабаби чӣ? барое ки бар ҳамаи онҳо аллакай омӯхта шудам. вақте меравам, дӯстон, шахсе ки дар ҷамъия бинем Мадина Бону ки чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо мешиносемша, дар муддати 6 моҳ ба зинаи золатҳои директор дар ширкати Фабрик омада расид. ана акнун фурсат фаро расид ки шумо ҳам худи ҳозир бидорен регистратсия кунем дар таги дасти Мадина Бону. шуморо дар муддати 2-3 моҳ ба зинаҳои баланд мерасонад ки аз 100 то 200 ҳазор маош мегиред. баъд чигар нафтанам ояд ки худи ҳозир кадоме ки дар ҳамин рақамҳои WhatsApp менависа 500 рубл автоматик падарка дода мешавад ва ҳамчунин ҳар моҳ ай тарафи ширкати Фабрик ба ӯ тӯҳфаҳои гуногун тақдим мекунанд ки аз iPhone 16 сар карда то роҳат ба тамоми шаҳрҳои зебои дунё. аллакай маълум ай ки Мадина Бону дар муддати 6 моҳ ба залатҳои директор ки омада расид, бинем ки 264 ҳазор рубл дар як моҳ маош мегирад. шумо ҳам намехоҳед ки мисли Мадина Бону маоши калон гиред. марҳамат, худи ҳозир ба Мадина Бону муроҷиат кунед, шуморо дар муддати кӯтоҳ ба ҳамин зинаҳои баланд бурда мерасонад. ман салом арз мекунам ба кулли тамошобинони ҳамеша фаъоли канали Меҳрубро ки ҳамеша пазмуни барномаҳои ҷолиби мо ҳастанд ва инак барномаи рӯбарӯ дар барнома бо шумо ҳастам. ман журналист Рустам Азимӣ ва меҳмони нашри барномаи мо аллакай шумо бо дидани симояшон пай мебаред ки ки ҳастанд. як зани хайрхоҳу саховатманд ки ҳамеша дасти кӯмак дароз мекунанд ба сӯи ниёзмандон ва баъдан дар баробари ин боз блогери шинохта ҳастанд ки бо беҳтарин блогерони номдори кишвар метавонанд ки саҳнаҳои ҷолиб пешкаш намуда шуморо хандонану хурсанд гардонанд. биёед шинос мекунам Назокат Ашурова, меҳмони барномаи рӯбарӯ ҳастед. хуш омадед. ташаккури зиёд Рустам ҷон ки маро даъват кардед. медонам ки барномаи мо ҳамроҳи шумо хело ҷолиб мешавад, аз он сабаб ки биноандагони азиз хело вақт буд пазмони ҳамин барнома буданд ва чанд нафарашон бисёр ба ман менавистанд ки бо Рустам Азимӣ ягон барнома карда ба мо пешкаш кунед. ташаккури зиёд. ва шумо имрӯз як нафаре ҳастед ки дар ҷомеа шахси фаъол ҳастед, яъне ки дар тамоми социални сектор ҳунари шумо, кори шумо чашмрас аст. аз ҳамин сабаб мо хостем ки меҳмони барнома кунем ва оиди чанд саволе ки мо мехоҳем ки посухашро аз шумо гирем ба барнома даъват кардем. омодаед? омодаям. аксарият бар он ақидаанд ки шумо шахси сарватманд ҳастед, дорои тамоми мағозаву корхонаҳои шахсӣ ҳастеду пули зиёд ба даст меоред. аз ҳамин сабаб ҷои анамон пулҷамъкунии худро надониста хайр мекунед, ҳар ки аз пешашон барояд медиҳед. ҳамин гуна фикр мекунам. худтон мехоҳам дар ин бора гап занед. ташаккури зиёд. рости гап, ман на он қадар одами сарватманд ҳастам. аз сарватманд ҳастам аз ҷиҳати чӣ? фарзанд дорам, оилаи обод дорам, шавҳари нозанин дорам, келин дорам, набирачаи дустур як дорам, инқадар ёру рафиқони дар барам дорам. ҳама ин албатта ки сарвати бебаҳо аст. аз ҷиҳати ман на мошин дорам, на ягон корхона дорам, на мағозаву на ягон бизнесу, ягон кори шахсӣ рости гап надорам. Рустам ҷон, ҳамин кор ба ман хело писанд аст. дар кори хайр бисёр вақт маро шавҳарам, ду писари калонам, ёру рафиқонам, хешу таборонам дастгирӣ мекунанд, кӯмак мекунанд. аз сабабе ки ман чанд сол боз дар ин ҷода ҳастам, бисёр одамон, бисёр обуначиёни манам ба ман боварӣ карда мешавад ки аз мағозаашон пойафзол, либоса, хӯрока равон мекунанд ки апаҷон ҳаминро шумо бурда ба ҳамин нафарон, шумо ки аз аҳволи онҳо бохабаред, аз суроғаашон бохабаред, бурда расонед. ман беҳад хурсанд мешавам ки ба ман боварӣ мекунанд ва ман бо ҳамроҳи онҳо як сабаб мешавам дар кори хайр ки
ба воситаи ман ҳамун чиз ё ҳамун дороӣ ё ягон хӯрока бошад, ягон лавозимоти хона бошад, ба онҳо рафта мерасад, ман бениҳоят хурсанд мешавам. Дар кори хайр маро бисёр вақт рафиқонам, ҳамчунин шумо Рустамҷон, Меҳроб, Меҳрубони Зокирӣ, ҳофизаҳои мо, ҳофизои машҳури мо, ҳама ҳар он нафаре ки ман ба онҳо муроҷиат мекунам, ягон кас сухани манро ҳоло дар замин мондагӣ нест. Бисёр нафаронанд, ҳамаи онҳо дастгирӣ мекунанд, ҳамаи онҳо бо як таъби болида рафта ҳамаро хурсанд карда дили онҳоро шод мегардонанд. Ман аз ин бениҳоят хурсандам Рустамҷон. бисёриҳо ташкил намудани кори хайрро гумон мекунанд ки мушкил аст ва ҳамин чизро як чизи чӣ мегӯянд вазмин қабул мекунанд. умуман кори хайр ба шумо чӣ медиҳад? кори хайр ба ман як таъби болида, як хушӣ, хушбахтӣ. вақте ки ман мебинам ки онҳо чӣ қадар роҳи моро интизоранд, чӣ қадар як лаҳза ҳам бошад хурсандӣ карда рақс мекунанд, суханҳои хуб мегӯянд, ман аз ин болу пар мегирам Рустамҷон. боз мехоҳам давом диҳам, боз мехоҳам давом диҳам. ҳар як он сухане ки онҳо шаб ба ман дар паёмакҳо менависанду дуои хайр мекунанд, ин ба ман ба як кӯҳи тилло баробар аст. бовар кун. гирья мекунед? албатта. ҳар як рости гап рафта омаданам ҳар вақт як стресс мешавад барои ман. аз сабаби чӣ? барое ки бар ҳамаи онҳо аллакай омӯхта шудам. вақте меравам аз дар мебароям, мебинам ки як нафарашон нест, хабар медиҳанд ки фалонаш гузаштааст ё ки бемор аст, дар бистарӣ аст, ман хело ғамгин мешавам, барое ки ранги одами наздик ҳамаи ба худам қабул кардагӣ ҳастам. ранги як модар, падар, бародар, онҳо низ роҳи маро ҳамин хел интизор мешаванд. бовар мекунед? ҳатто буд нафаре далер, худо раҳмат кунад, бисёр як ҷавони хуб буд, бисёр як ҷавони сухандону гапдон буд, ёш аз дунё гузашт. бояд дар синни 33 мерафт, лекин афсӯс як ҳафта пеш аз зодрӯзаш гузашт. ба ман занг зад, аз ман дуо гирифт: апаҷон, агар шумо ба дидори ман набиёед, ба фикрам ҳамин охирон суҳбати мо аст. гуфтам далерҷон хел нагӯ, ҳамаш назм мешавад, ҳоли ман ба аёдатат мебиём. намедонам аз байн чанд вақт гузашт, ба ман занг заданд. вақте хабари шумро шунидам: рустам, бовар кун, чӣ хел ҳамин як пораи қалбат, як додари азизи худата аз даст медиҳу, ҳамин хез шудам. чанд рӯз ба худ омада натонистам. аз ин аҳволи ман хонагиҳо аллакай медонад. агар ман аз хонаи пиронсолон ё ки аз хонаи ятимон ба хона биёяму табам хира бошад, писаронам ё ки шавҳарам ба ман гап намезананд. мегӯяд модаратро ғам надем, модарат ҳозир аҳволаш безеб аст. ба фарзандоне ки падару модарашонро бурда ба хонаи пиронсолон мепартоянд чӣ гуфтан мехоҳед? гуфтан мехоҳам ки ёшӣ сари остин аст, мегуфт бибим, тез мегузарад, гузарон аст, лекин пирӣ дуру дароз. ҳар он коре ки дар ёшӣ лоиқи як кас мебинӣ, албатта ки омада дар пирӣ ба худат мерасад. ин падару модар як ганҷи бебаҳо аст ки барои мо дар як муддат додагӣ аст ки мо бояд ҳамун муддат онҳоро ба дараҷае қадр кунем, ба дараҷае ба рӯи даст бардошта гардем ки барое ки вақте ки рафтан дигар тамоми моли дунёро диҳем, агар мақсад оварда намешавад. бубинед ки муҳтарам пешвои муаззами мо дар ҳар як баромад, дар ҳар як маҷлис суханро аз аввал аз модару падари бузургвор сар мекунад ки модару падар ганҷи бебаҳо аст. модару падарро эҳтиёт кунед, қадр кунед, дар зиндагӣ ба онҳо суҳбат кунед, ба онҳо ҳамун лаҳзаи хушию хушбахтиву суҳбатро ба онҳо дар ҳамун зинда буданашон бубахшед. пас аз рафтанашон агар дигар сару рӯ канем ки дигар фоида надорад. Рустамҷон, барои мегуфтанӣ ҳастам ки худованд бар ҳар як писару духтару ба ҳар як фарзанд эмони комил тиҳад ки дар эмонашон падару модар ҷо бошад. шумо ки аз дарди ин падару модарон бохабаред ва медонед ки чӣ сабаб шудааги ки аз дасти хонавода ба хонаи пиронсолон афиданд, айни ҳол фарзандони онҳо моро тамошо доранд, бо як ҷумлаи кӯтоҳ чӣ гуфтанӣ? гуфтанӣ ҳастам ки ҳоло ҳам вақт ҳаст, ҳоло ҳам шумо метавонед хатои худатонро ислоҳ кунед. як лаҳза ҳам бошад худатонро дар як дунёи бениҳоят хуб тасаввур карда падару модаратонро як лаҳза ҳам бошад ба назди худ оварда ягон чиз надиҳед ба онҳо. бовар мекунед вақте ман ба назди онҳо меравам, онҳо аз ман ягон чиз талаб намекунанд, фақат меҳру муҳаббату
сухану як лаҳза сухани ширин ба онҳо дигар чизе лозим нест. дар иҳотаи хешу табору набираю гӯдаку абираю чабира будан бар онҳо як давлат аст. онҳо ҳар як рафтагин бовар кунед нозаҷон фарзандонатро гир биё, набирагои ту набираҳои мо, фарзандони ту фарзандони мо. ман як бор ду бор писарамро бурдам, писарам зиқ шуд, мехоҳад ҳамаи онҳоро ба хона биёрад, лекин афсӯс намешавад. барои ҳамин ман гуфтаниам ки ҳоло ҳам вақт доред, ҳоло ҳам метавонед хатогии худатонро. фарзанд бо чӣ сабаб метавонад ки падару модарашро ба он ҷо бурда партояд? ҳамин барои ман беҳад як муаммо аст. бовар мекунед яке мегӯяд ки аз рӯи гапи зан, дигаре мегӯяд ки аз рӯи инҷиқии пирияшон. шумо чӣ фикр доред? як гап ҳаст ки агар падару модар хук шуд бояд мо хукбонӣ кунем, лекин ман фикр мекунам ягон падар ягон модар дар бадии мо нест. ҳар он чизе ки насиҳат мекунанд, ҳар он чизе ки онҳо мегӯянд, ин ба фоидаи худи мо ҳаст. ҳамин рӯз дар ҳамин ҷо нишаста ҳамин мавқеъро ишғол кардагӣ ҳастам, ҳамааш ба шарофати модарам аст. барое ки беҳтарин зан, беҳтарин фариштаи рӯи дунё маро ба дунё оварда ҳар лаҳза ба ман насиҳат мекунад, ҳар лаҳза дуо медиҳад. бачам, илоҳо хока гирӣ зар гардад, як сум ёфтӣ, нимаша хайр кун, 2 сум ёфтӣ бачам, нимаша хайр кун. одами хайркун ҳеҷ вақт дар ин дунё хор намешад бачам. ҳама вақт дастат бояд тиянда бошад. дуои модар ҳаст ки ман имрӯзо аз бисёр мумкин балоҳою бисёр корҳое ҳаст ки маро ҳамаш раҳо мекунад. ҳамаш ба дуои сабзи модар аст. модар як фаришта аст, падарам як қиблагоҳи одам аст. замоне буд мо ҳам хурд будем, мо кӯдак будем, сухан гуфта наметавонистем, роҳ рафта наметавонистем, қошуқро дар даст дошта наметавонистем. модар буд, падар буд ки ба мо ҳама чизи дунёро омӯхтанд. роҳ рафтанро, сухан гуфтанро, дар зиндагӣ мавқеи худро ишғол карданро моро напартофтанд, асабӣ нашуданд, дар ягон лаҳза моро назаданд, сухани қабеҳ нагуфтанд. чӣ қадар бо сабр, бо таҳаммул моро ба воя расонданд. пас чаро имрӯз барқе аз фарзандон нозу эркагию ҳамун як сухани падару модарро бардошта наметавонанд? ин як медонед, ин як беномусӣ аст. вақте ки писар ё духтар зинда ҳаёт бошад, падару модар дар хонаи пиронсолон бошад. шукронаи миллатамон, шукронаи пешвои муаззами мо, онҳо аз ягон чиз танқисӣ надорад. бовар кунед як шароите дорад, мумкин аз хонадони мову шумо зуртар бошад, лекин барои як меҳр онҳо зоранд. танҳо барои меҳр, танҳо барои як сухани хуб. боқии онҳо аз ҳама чиз таъминанд. хӯроки гарм, ҷои тоза, духтурҳо дар назорати духтурҳо ҳастанд, мураббиёни хуб доранд. танҳо сухани хуб ё ки дар иҳотаи фарзанд буданро орзу мекунанд. чунин одамон магар азоби виҷдон намекашанд? ҳаминро ҳеҷ намедонам. бовар бикун, ман ҳар лаҳза ки рафтам як навор мегирам. шумо мебинед ки наворҳоро мемонам ки шояд онҳо ҳамун наворро дида пушаймон шаванд, шояд фикр кунанд, як хеш, як табор, як рафиқ, як кас дида ба онҳо санги маълумат занад, шояд ки онҳо омада гашта гарам гирифта баранд. лекин ҳамин хелам шуд. як 3 сол пеш ба ёдат бошад, як кампирро монда будам, 3 фарзанд дошт, 3 фарзанд вайро тарк карда ба хонаи беҳад зиёд дасташ сӯхтагӣ буд. ба ёд дорӣ? лекин шукронаи ҳамун набирагонаш ки ҳамин наворро тамошо карда, фикр карда омада бибиашонро бурданд. ман бениҳоят хурсанд шудам ки мо сабабгори ҳамин кор шудем. биёд мегузарем ба бахши блогерии шумо. дар баробари зани серкору сертаҷриб будан бо шумо вақт ёфта блогерӣ мекунед, ба миёни чандин блогерои номдор нақшҳои хуб меофаред. ман шунидам ки ҳунармандоне ки касбият доранд, яъне ки дар роҳи ҳунар сарашонро сафед кардан, шуморо чашми дида надоранд. сабаб чӣ бошад? намедонам. рости гап ҳамин хел гапҳо ҳам буд. намедонам, фикр мекунам ки дар ин дунёи рӯшан, дар ин дунёи калон ба ҳама ҷой мерасад. ман ҷои мавқеи ягон касро, ҷои ягон касро нагирифтам, гирифтанӣ ҳам нестам. ростӣ ҳамин ҳунар
аз ҳамин маҳорат мегӯянд аз кӯдакӣ дар ман буд. Дар ҳама маҳфилҳои мактабӣ, дар ҳама маҳфилҳои боғча ман доимо фаъол будам. доимо ба ман мадҳҳои калон калона медоданд. ман ҳамаи онҳоро дар театри мактабӣ, дар ҳама чорабиниҳо баромад мекардам. ҳамин лаёқат дар ман буд. баъд як ду се блогерое ки ба ман муроҷиат карданд, ман роли модарро бисёртар мебозидам бо ҳамроҳии шумо, бо ҳамроҳии муҳаммадҷон, агар ба ёдатон бошад дар филмҳо. аз аввал якум филми бозӣ кардагии ман ҳамроҳи шумо ва муҳаммадҷон буд. ман фикр мекунам ки ҳунари шумо аз анамон актрисое ки дар театр рӯзи дуроз умрашонро мегузаронанд баробар аст. ташаккури зиёд. камӣ надорад. пас чаро шумо ин қадар бад шояд нонашонро нимта мекунед, шояд закасояшонро гирифтаед. на ман ягон вақт бовар бикун барои пул ҳам намекунам. ҳамин ҳунарамро барои пул ҳам намекунам. яъне шумо ҳунарро бо пул намефурӯшед? не. ташаккур. ва мегузарем ба қисмати блогерон ки чаро блогерон душмани аҷонии блогерон ҳастанд. яъне агар шумо пешравӣ кунед, хоҳ нохоҳ як таъссуб ё ин ки як гапи қабеҳ ё ин ки як хандаву масхара аз ҷониби як нафар блогер мешавад. чаро мо блогерҳо ҳамраҳиро риоя намекунему, то ҳадде якдигарро неш мезанему, душмани ҳам мешавем? медонед чӣ рустамҷон, як хел вақт ҳаст ки ҳамаро намегӯянд. блогерони хубам ҳастанд. ҳамаи онҳо мумкин ки ман аз онҳо аз ҳамашон калон бошам. ҳатто дар маросими ҷоизаспории блогери сол маро ҳамчун меҳмони олиқадр даъват карданд. вақте ман ба он ҷо рафтам, ҳамаашон бовар кунед ба наздам омада бахтиёр, масалан барон, ҳамаи онҳо миқал бачаҳои хубу нозанин бовар кунед ба ман омада апаҷон ассалом хуш омадед гуфта бо як хушҳолӣ маро пешвоз гирифтанд. ҳама чунин нест. ҳаст як ду нафаре ки ҳамонҳо ҳам медонед кадом нафарҳоянд. рустамҷон 99 бор хизмат мекунӣ, ҳамин қадар қатъиёшо нағзи, як бор шояд ки ягон ҷо банд бошӣ ё ягон корат омад, як бор ба онҳо негуфтӣ, бидон ки душман шудӣ. ҳамин хеле мешавад. яъне шумо гуфтед ки хубӣ ба бисёр ва хубӣ ба бадӣ рост меояд. мешавад ки хизмат кардагӣ, ҳамин қадар корот нағз, ҳамин қадар пешатон мисол одамгарӣ буду, як кори масалан негуфтагии одам аллакай байни онҳо душманӣ мебиёрад ё ки байни онҳо ягон муноқиша мебиёрад. ин хелашам ҳаст. ғайбат мекунанд шуморо? шояд бикунанд рустамҷон, шояд кунанд, лекин ман ба ягон сухан аҳамият намедиҳам, барое ки аз ғайбат дида сухану дуои нек ҷониби ман бисёртар аст. ҳар як модар, ҳар як модаре ки фарзанди маъюб дорад, ҳар як модарон, падарон, бибиҳо ба ман чунон дуо медиҳанд ки ман мефахрам. имрӯз кадом роликҳои шумо дар ёдатон нақш бастааст ки бо анам блогерон ҳамкорӣ кардан амн нақша мардум дӯст доштанд ва зиёд тамошобини худро гирифта бошад? кадом саҳнаҳо? бисёр саҳнаҳо ҳаст. саҳнаи охирон бо ҳамроҳи Фаридун Фавик мо як саҳначаи ҷолиб кардем ки аз 5 миллион зиёд просмотр гирифт. арӯси пенсионер. яъне Фавик арӯси пир мегирад? бале ёдам омад. бовар кунед агар бозорам равам, мағозаам дароям, ассалому алайкум, арӯси пенсионер омадед, биёед. одамон бисёр нағз ҳамонро пазируфтанд. нақшҳое ҳаст ки агар роли ҷиддиам бозӣ карда бошам, ман роли модарро бозидам, дар он ҷоям хуб пазируфтанд. роли хуштомани золим, ҳарчанд хуштомани золимро бозидам, ман фикр кардам ки як бадбинӣ, як мумкин як нафрат шавад нисбати ман, лекин одамҳо нағз қабул карданд. медонед чӣ гуфтанд? бисёртар ҳама ба ман навист ки апаҷон, ин мавзӯи рӯз буд ки шумо ҳамин мавзӯи рӯза бардоштед, барое ки ҳамин нафар хуштоманҳо ҳастанд ки золиманд, мисол нисбати фарзанди як кас кина доранд, ғурур доранд. ҳамин роле ки баровардагиатон барои ҳамоно мумкин ки дарс шавад гуфта инро ҳам нағз қабул карданд. коментҳои хайтерҳо фикр мекунам ки шуморо бисёр нороҳат мекунад ва аксарият шоҳид гаштам ки ҳамо комментарияро монда шумо видеообрашение но тарсида гап мезанед. ҳолате буд ки хонда будам ки пир шудӣ, айбадон ё ин хел ё он хел.
نسبت این گونه طایفه انسان‌هایی که تفکری پست دارن چی گفتن می‌خواید؟ بدونید چی گفتنی هستم آدمی که همچون من همچون شما یا که باقی مانده آدم‌ها اگر سرکار باشد و سرتشویش باشد هیچ وقت از پشت کامنت یا گپ دغلانه نسبت یک از دیگر نمی‌شود. همون نفرایی که همین گپا رو می‌نویسن همشون بیکارن. از بیکاری، از داشتن به حد وقت زیاد. باور کنید من وقت ندارم. من هم اویله دارم، فرزند دارم، نبیره، کلین، کارهای خیر. نوبسته از این باز من تالاری عروسی دارم. من در اونجا کار و فعالیت میکنم. برای همین من وقتی سرخوری ندارم که نشسته با یک کس یک سخنی بد، یک کامنتی بد نویسم یا غیبت کنم. با من همین لازمم نیست، وقتم هم نیست رستم جان. اگر گپی سخت اویدی خود شنوید در جاش میشینونید یا اینکه پناهش رو به خدا میسپارید؟ بسیار وقت پناهش رو به خدا میسپارم. اگر آدمانی نزدیکم باشد من میگم خدا خودش میداند من کی هستم. در بین بنده ها در بین خداوند الکن من جای خودم رو دارم. خداوند خودش میداند. لیکن هست نفرانی که من ویدیو ابرشن میکنم صورتشون رو میمونم من اونها رو عموما نمیشناسم. با همون پسر یک هفته پیش بودم با من کامنتی دغلانه نوشته بود. من مراجعت کردم شما مرا میشناسید؟ گفت نه. من با شما یگان کاری ناراحت کردم یا که یگان وقت نانی دهن شما رو خوردم یا به خانه‌تان مهمان شدم؟ اپا جان نه. پس چرا اینقدر مرا پس میزنید؟ برای اونی که با من یک سخنی گپ بی‌زیب زند من شوهر دارم. خوشبختانه شوهر دارم که همه کار و فعالیت مرا میداند. زید نیست تو حتی در همه کار مرا دستگیری میکند میداند. همه رولیکا رو من به شوهرم اول نشان میدیم اجازت میگیرم ببینید چه خیل هست به شما پسند آمد نه آمد. ما همه رو ما یک عائله هستیم که همه کاری ما با مصلحت است. در جامعه ما دو طبقه هستند. نفرانی که زندگی عادی دارند و نفرانی هستند که زندگی به قول زمانوی سوارمنی دارند. در زندگی آدمانی عادی بسیار وقت همسرها رو فشار میآورند و نمیگذارند که نفس بکشد یا که به بیرون برآید یا اینکه آزاد سفر داشته باشد. در زندگی آدمانی زمانوی باشد شوهرها همه وقت همسر رو دستگیری میکنند ولی آزادی رو به او میدهند، یعنی که تنگ نمیکنند. شما در کدام طبقه زندگی عین حال قرار دارید؟ خوشبختانه در همون عائله زمانوی گفتگی شما ممکن که در همون طبقه باشم. برای که شوهر من آدم خواندگی با شعور، آدم بسیار میفهمیدگی هست. در همه کار همه رو من اولا که من همه کار رو با اون کس میفهمونم. ما امروز سیامکه داریم، ما امروز خیریه داریم، ما امروز به اینجا میرویم، به اینجا سفر میکنیم، همش رو میگویم. دویمش که تو حتی به درجه به من باور میکند وقتی من در ثبت باشم در یگان سیامکه یا فیلم یگانجا باشم به من زنگ نمیزند. میگوید که زنک جان کارت رو بین باقی مانده بعد گپ میزنه. اکنون درک نمودید که همون آدمانی که چی میگن دستگیری میکنن آدمای زندگی عادی رو زیدی نفرانی که زندگی زمانوی دارن و یک دیگر فهمی در آنها نیست. دویم بحث میکنن، دویم اینها گپی خودشون رو گپی خود میگوین اونها باشد. اکنون فهمیدید که در حقیقت شاید راست همین گپ هم اساس دارد. آدمی که در زندگی خودش خوشبخت نیست دیگران رو نیست خوشبخت دیدن نمیخواهد. این هم هست راست. حسود، بخل و کینه فکر میکنم که با این اساسیشون است، شعوری اساسیشون. ممکن راست این. در بسیار جایها میگویند که از اپای نزاکت پرس که همین مبارز عثمانov در حقیقت فرزندشون است. فرزند کلونیتون. بله همچون فرزند حرمت میکنم، دوستشون میدارم. به نهایت پسر آرام طبیعتی خوبی دست به خیری چقدر سخن گویم کم است. دوستش میدارم همچون فرزند. در آخر بعد تماشابینان ما چی گفتن میخواهید؟ در آخر گفتنی هستم که در این دنیای دروزه دست یکدیگر رو بگیرید، یکدیگر رو دوست دارید. اگر که بسیار وقت با من می نویسن که اپا جان میخوایم بسیار میخوایم رنگ شما خیر کنیم با آدمان یاری کنیم لیکن مبلغ نداریم، وقت نداریم. پیغمبر محمد صلی الله علیه و آله و سلام یک گپ میگفت یک سخن خوب خودش خیر است، یک تبسم خوب خودش خیر است. برای همین برای خیر کردن ثروتمند بودن در کار نیست، دلی پاک داشتن در کار. باقی سلامت باشید. همه شما رو دوست می‌دارم. تشکر زیاد. تنصیحت و خاطرجمع باشید. خیر تو برنامه این بعد.